бинандагони азиз, салом мегӯям ба ҳамаи шумо ва онҳое ки ин лаҳзаҳо озодии видеоро тамошо доранд дар пахши мустақим соат 10 ба вақти прагаз ва чун ҳамеша ман дар чанд дақиқа дигар барои шумо хабарҳои тозаро мерасонам қабл аз он ки барномаи хабарӣ баъд аз 30 соат дигар тақдими шумо шавад бо гузоришҳои рӯз аз Тоҷикистону ҷаҳон. Дар он барнома низ мо шуморо мунтазир хоҳем буд. Аммо ҳоло аз хабарҳо мегӯям. Додгоҳи ҳарбии вилояти Хатлон рӯзи 18 июн ду сарбози нирӯҳои марзбониро бо иттиҳоми дуздии чорвои сокинон зиндонӣ намудааст. Додгоҳи ҳарбӣ Назаров Шарифхони 23 соларо ба 5 сол ва Меҳроҷ Саидовро ба 6 моҳ аз озодӣ маҳрум намудааст. Вале волидайни Шарифхон Назаров мегӯяд ки фарзанди онҳо дар ин ҳодиса даст надорад, балки афсарон ӯро маҷбур карданд то ба онҳо пул биёранд, бинобар ин ба чунин амал даст заданд. Бинандагони азиз, ҳамкорони мо ин мавзӯъро пайгирӣ доранд ва тафсилотро мо барои шумо каме дертар ё имрӯз ё фардо ироа хоҳем кард. Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон бо такя ба маркази обу ҳавошиносон хабар медиҳад ки даҳаи 3 моҳи июн дар кишвар ҳавои гарму хушк дар назар аст. Дар ин 10 рӯза дамои ҳаво дар баъзе манотиқи кишвар то ба 42 дараҷа гармӣ мерасад. Маъмулан ҳавои гарм сабабгори об шудани барфу пиряхҳо дар минтақаҳои кӯҳӣ ва болоравии ногаҳонии сатҳи обу рудхонаҳо бахусус дарёҳои Вахш ва Панҷу болоби онҳо мешавад. Ин ҳолат эҳтимоли омадани сел, лағзиши тарма ва резиши сангро зиёд мекунад. Кумита бори дигар аз сокинон хоҳиш мекунад ҳангоми обозиву шиноварӣ дар соили обҳо ва дарёву кӯлҳо қоидаҳои бехатариро риоя намоянд, ба кӯдакон бештар таваҷҷӯҳ кунанд ва онҳоро беназорат нагузоранд. Зимнан ин ниҳод мегӯяд сокини 17-солаи ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд бар асари беэҳтиётӣ ва риоя накардани қоидаҳои обозӣ дар об ғарқ шудааст. Барои пайдо кардани ҷасади ӯ наҷотдиҳандагон ҷалб шуда баъди 4 соат ҷасадро ёфтаву ба мақомоти дахлдор супурданд. Сабаби марги ҷавон обозӣ дар ҷое буд ки барои шиноварӣ муносиб нест. Аз сӯи дигар ӯ наметавонист шиноварӣ кунад. Тибқи иттилои Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда соли ҷорӣ аллакай 28 нафар дар обу рудхонаҳои кишвар ғарқ шуданд ки 9 нафарашон то 16 сола буданд. Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон аз иловаи нав ба тартиби муваққатии ҳамлу нақли байналмилалӣ тариқи гузаргоҳҳои марзии Тоҷикистон хабар дод. Ин ислоҳот бо мақсади соддагардонии раванди гузариши воситаҳои нақлиёти боркаш аз гузаргоҳҳои сарҳадии давлатии Тоҷикистон ҷиҳати пешгирии бемории ҳамагири COVID-19 ворид карда шудааст. Тибқи тағйироти қабулшуда дар сурати доштани ҳуҷҷати тасдиқкунандаи натиҷаи манфии тести коронавирус ки аз ҷониби мақомоти ваколатдор содир шудааст ба ронандагони воситаҳои нақлиёти хориҷӣ вуруд то нуқтаи таъинотӣ дар ҳудуди ҷумҳурӣ ба муҳлати то 5 шабонарӯз иҷозат дода мешавад. Ҳамчунин воситаҳои нақлиёти интиқолдиҳандаи борҳои башардӯстона дар асоси ҳуҷҷати тасдиқкунанда аз пардохти хидматрасониҳои терминалӣ озод шуданд. Ширкати ҳавопаймоии Turkish Airlines рӯзи 21 июн ҷадвали парвозҳоеро ки дар рӯзҳои наздик барқарор хоҳанд шуд нашр намудааст. Аз ҷумла аз 1 июл ин ширкати Туркия мехоҳад парвозҳояш дар хатсайри Истамбул-Душанбе Истамбулро аз сар бигирад. Ин парвозҳо ҳафтаи 2 маротиба дар назар гирифта шудааст. Билети арзонтарини ин хатсайр танҳо ба як самт 352 евро муқаррар гардидааст. Аммо ҷониби Тоҷикистон дар бораи тасдиқи ин парвозҳо то ба ҳол чизе нагуфтааст. То буҳрони коронавирус ва қатъи парвозҳои Turkish Airlines ҳафтаи 3 маротиба ба Душанбе парвоз мекард. Студии ҷумҳуриявии мубориза бо коронавирус чанд рӯзи пеш ба парвозҳо ба Ӯзбекистону Дубай иҷозат дод. Бо қарори ситод мусофирон бояд бо худ ҳатман санади тиббӣ дошта бошанд. Ҳамзамон ситод аз агентии авиатсионии Тоҷикистон хост то дар мавриди саргирии парвозҳо ба Русия, Туркия ва Чин пешниҳодҳои худро ироа намоянд. Хуб, бинандагони азиз, бояд бигӯям ки дар барномаи имрӯз мо гузориши хоҳем дошт аз роҳандозии парвоз аз Душанбе ба минтақаҳои дигари Русия ки қарор аст шаҳрвандони Русияро аз Тоҷикистон ба Русия барад, вале бояд бигӯям ки ин шаҳрвандон аксаран ҳамон зодагони Тоҷикистон ҳастанд ки шиносномаи русиро доранд. Онҳо дар фурудгоҳ ба ҳамкорони мо чӣ гуфтанд, дар барномаи хабарӣ метавонед тамошо кунед.
президентҳои туркманистон, озарбойҷон ва сарвазири арманистон гуфтанд ки ҳафтаи оянда наметавонанд дар паради ғалабаи шаҳри Москав иштирок кунанд. Президенти Туркманистон дар тавзеҳи тасмими нарафтанаш гуфтааст 29 июн 63 сола мешавад, яъне зуд рӯз дорад. Сарвазири Арманистон гуфт ки ба иллати вазъи бади марбут ба коронавирус дар кишвараш наметавонад ба Русия биравад. Президенти Озарбойҷон низ ки пештар иштироки худ дар паради Москавро тасдиқ карда буд, гуфт ба Русия намеравад. Қабл аз ин президенти Чехия Милош Земан бо истинод ба вазъи бади эпидемиологии Русия гуфт ки дар парад иштирок намекунад. То ҳол ширкати худро дар гашти низомии Москав бахшида ба иди ғалаба ки қарор аст 24 июн баргузор шавад. Президентҳои Тоҷикистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Молдова, Беларус, Сербия ва Узбекистон тасдиқ карданд. Вазири умури хориҷии Русия Сергей Лавров 11 июн дар бораи омодагии раҳбарони 12 кишвар аз ҷумла аз Иттиҳоди давлатҳои мустақил барои ширкат дар гашти низомӣ хабар дода буд. Як сокини ноҳияи Юнусободи Тушкан сарфи назар аз эълом шудани карантин дар робита ба коронавирус ду тӯй баргузор кардааст. Ба огаҳии хадамоти матбуотии Вазорати тандурустии Ӯзбекистон дар натиҷаи ҷашн ки 4 рӯз давом кард, яке аз арӯсон ва 12 меҳмон ба COVID-19 мубтало шуданд. Ҳамчунин садҳо нафаре ки бо мубталоён тамос ё ба тӯйҳо рабт доштанд, санҷиши коронавирус супорданд ва ба карантин гирифта шуданд. Дар робита ба ин ҳодиса санҷиши эпидемиологӣ идома дорад. Пештар дар бораи тӯе дар вилояти Сурхандарии Ӯзбекистон хабар дода шуд ки 250 меҳмонаш карантин шуданд. Дар Ӯзбекистон ба иллати коронавирус аз 8 май карантин эълон шудааст. Минтақаҳо ба рангҳои сурх, зард ва сабз тақсим гаштанд. Баргузории тӯйҳо танҳо дар минтақаҳои сабз ва бо ширкати на бештар аз 30 нафар иҷозат дода шуда буд. Достонии кулли Тоҷикистон мегӯяд, як ронандаро барои аз меъёр зиёд бур кардани мусофирон ба ҷавобгарӣ кашиданд. Ба қавли манбаъ Фахриддин Ҳусейнов бо воситаи нақлиёти мусофиркаши ба иҷора гирифтаи тамғаи Мерседес Бенз Спринтер 26 майи соли ҷорӣ ҳангоми ҳаракат дар хатсайри рақами 8 аз 21 ҷои нишасти муҷаҳҳазшудаи воситаи нақлиёташ 10 нафар мусофиронро зиёдтар савор намудааст ки ин боиси норозигии мусофирони дигари дохили воситаи нақлиёташ шудааст. Дар натиҷа нисбати Фахриддин Ҳусейнов ҷавобгарии маъмурӣ қабул шудааст ва ӯ ба ҷавобгарӣ кашида шудааст. Ва як пажӯҳиши тоза дар Тоҷикистон муайян кардааст ки аксари занони дорои имконияти маҳдуд ва модароне ки фарзанди маълул ба дунё меоранд дар хонавода ва дар ҷомеа бо ҳар шакле мавриди хушунати равониву ҷисмонӣ қарор мегиранд. Дар пажӯҳише ки дар доираи тарҳи зиндагии шоиста аз ҷониби созмони таҳқиқоти International Alert анҷом шудааст, аксари пурсидашудаҳо гуфтанд надоштани маълумот, бекорӣ ва нуқсони ҷисмӣ онҳоро дастнигари шавҳар ва хишовандони ӯ карда бо таҳқир, ҷудоӣ ва танҳоӣ рӯбарӯ мекунад. эҳсосе ки ба худи афроди маълул чандон хушоянд нест ва мехоҳанд бо онҳо ҳам мисли як фарди комилу солими ҷомеа бархурд шавад. Пурсишро масъулони созмони ҷаҳонии International Alert дар душанбе Бохтар ва Хорух анҷом доданд. 90% пурсидашудаҳо гуфтанд имкониятҳои маҳдуд таҳқир ба занони шаҳрвардоро зиёд мекунад ва эҳтимоли ҷудошавӣ ё бесаробон гузоштани онҳо вуҷуд дорад. Ҳамчунин дар ин таҳқиқот омадааст ки занони маълул ҳангоми дучор шудан ба таҳқир аз сӯи хонаводаи шавҳар берун аз наздикони хонавода ба ҳеҷ кас муроҷиат намекунанд. хуб, бинандагони азиз, ин чанд хабари тоза буд ки ман барои шумо гуфтам ва тавре дар боло ҳам зикр кардам. Баъд аз камтар аз 30 дигар ҳамаи шуморо дар барномаи хабарӣ мунтазирем бо гузоришҳои рӯз аз Тоҷикистон ва ҷаҳон. То он дам рӯзи бобарор дошта бошед.